ассалому алайкум дӯстони азиз. Видеои имрӯза дар бораи монетизасияи Telegram меравад ки чӣ хеле монетизасияи Telegram-ро гирон кунем. Ва дӯстони азиз, монетизасияи Telegram аз 1000 подписчик гирон карда мешавад, яъне ки автоматически худаш гирон мешавад ва шарт нест ки шумо ягон кнопкаро биҷиқен ва ягон кор кунен. Ва аяк хел одамо гирон намешавад ба сабабе ки Telegramшон версияи кӯҳна ва вақте ки Telegramтон обновление карден, монетизасияи Telegram шумо гирон мешавад. Ва вориди канали худ мешем ва баланс намедроем ва нигоҳ кунед дар ҷои баланс загруз карта истасозӣ поён берем, поён ва нигоҳ кунед аз 31 март то 16 ноябра дар баланси мак инам қадар тон гузаштагие ки ба доллар мешавад 0.12 сент, яъне ки 1 сомона 25 дирҳам ам хеле мешавад. Ма ин қадар кор кардагим ва барои чӣ қадар кам кор кардагим дар давоми видео мефаҳмонам. Ва нигоҳ кунед ва галерияда медорем, ма скриншот кардем ки нишонтон инам хеле реклама мешавад дар каналтон. Вақте ки подписчикои шумо ай 1000 та боло боша, ай ма 4200 таки ҳаст, мада ин хеле реклама пайдо шаст. И тоҷикай кадоме аст ки тоҷикай ва дар канали ма худаш реклама мондагиай. Ва шумо ҳақ надорем ки дар шумо ана чӣ хел бифаҳмонтон, яъне ки шумо рекламаро таъин намекунед ва ҳамон одаме таъин мекунад рекламаро, ки мақсад канали шуморо медона ва мешноса ва вориди сайт мешавад. Мисоли Telegram Ads намедорен. Инҷа мисол шумо реклама мекунед дар сайти ма, вориди Telegram мешавед ва инҷа пахш мекунед, ин хеле ному промоутон мезанед ва Telegram канали маро интихоб мекунед, ёки фарқ надорад ягон Telegram канал интихоб мекунед ва реклама дар сайти ҳамон меравад ва одаме ки Telegram каналша интихоб кардагӣ ҳастен, ҳамон одам пул кор мекунад. Барои мисол шумо 100 сомонда мегӯед ки дар Telegram канали яъни таҷидия реклама сар шавад. Вақте ки реклама сар мекунед, дар 1 ҳафта мегӯед, 2 ҳафтада мегӯед, ҳамон 100 сомон имина дар канали ман меояд, мераса. Немхел дар инҷа мегзарад пуло. Фаҳмидед дӯстони азиз? Ва ана короче Telegram монетизасияро Telegram худаш интихоб намекунад, аммо рекламаро худаш интихоб намекунад ва одамо худшон медоранд дар сайт канала интихоб мекунад ки дар кадом канал бояд реклама бигзара. Ҳамин хел қатъӣ шумо пул кор мекунед. Ва барои чӣ ман қадар кам пул кор кардагӣ ҳастам? Иҷа вообще-то тоҷикон намедонанд ки вообще-то Telegram монетизасияи Telegram чӣ хел ва чӣ хел кор мекунад ва чӣ хел дар каналҳо реклама сар битем намедонам. Ва ҳам кадом як одам донистак ва тонистак аммо даромад аст ай ма реклама дар канали ма реклама гузарондагӣ. Ва шумо метавонед ки видеоҳои канали русӣ ва англисӣ соз кунед, фарқ надорад як таям ки ё медонанд ки чӣ хел рекламаро сар битем ва бизнесҳо бисёранд ва забоншон Telegram ки айни Россия ки забоншон русия ва англисия, ва ё метавонанд ки реклама сар битем ва картҳои худшон ва ё доступшо калонтаре да. Шумо метавонед ки пули зуд кор кунед ай Telegram каналҳои русӣ ва англисӣ. Ҳай дӯстони азиз, ин ҳамин буд видеои имрӯза. Монетизасияи Telegram айнами қадара, ягон чизи дигар нестай, яъне ки шумо дигар ягон чи пул кор намекунед, ягон намудаш. Агар ай монетизасия пул кор кардаем бошед, фақат анами раҳшай, ягон роҳи дигараш нестай. Хайр дӯстони азиз, сарбаланду хонаобод бошед. Тавассид.